хатлон қалби гарми сайёҳӣ. вилояти Хатлон дорои имкониятҳои васеъи сайёҳӣ мебошад. дар ин ҷо бештар сайёҳӣ аграрӣ, экологӣ, сайругаштӣ, табобатию солимгардонӣ, таърихию фарҳангӣ, кӯҳнавардӣ, шикор ва дигар навъҳои сайёҳӣ ба табиати Тоҷикистон хос маъмул аст. манзараҳои нотакрори табиӣ, дарёҳои тиллоӣ, обҳои мусаффову шифобахш, кӯҳҳои осмонбӯсу барфпӯш, ҳайвоноту набототи нодир, анъанаҳои мардумӣ, ҳунарҳои дастӣ, меҳмоннавозии самимиву бемисл ва маконҳои беҳтарини сайру сайёҳат қалби ҳазорон сайёҳро тасхир карданд. ин аст ки ҳамарӯза аз мавзеъҳои сайёҳии вилояти Хатлон ҷаҳонгардони зиёде дидан мекунанд, зеро фароҳам овардани инфрасохтори лозима, табиати биҳиштосову маданияти волои меҳмоннавозӣ, эҳёи анъанаҳои миллӣ ва қадимаи ин сарзамини бостонӣ сайёҳони бешуморро мафтун карданд. дастгирии давлатии сайёҳии дохиливу хориҷӣ, ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ, истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷудаи сайёҳӣ, ташаккули инфрасохтори он, фарҳанги баланди хизматрасонӣ, омодасозии мутахассисони болаёқат ва забондон, сифатан беҳтаршавии хизматрасонии тиббӣ, сайёҳатӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ аз қабили чакандӯзӣ ҳамчун намуди дар ҷаҳон ягонаи санъати бадеии амалии миллати тоҷик ки решаҳои он аз жарфнои таърих об мехӯранд, наққошӣ, бофандагӣ, маснуоти заргарӣ, дуредгарӣ, кашидадӯзӣ, кулолгарӣ ҳамчун беҳтарин армуғон барои сайёҳон дар бозорҳои маҳаллӣ ва байналмилалӣ 20 июн дар шаҳри Кӯлоби Бостонӣ форум ва намоишгоҳи байналмилалии Хатлон қалби гарми сайёҳӣ баргузор мегардад. дар форум ва намоишгоҳи байналмилалии Хатлон қалби гарми сайёҳӣ меҳмонон аз чандин давлати дунё, намояндагони корпусҳои дипломатӣ, мутахассисон, сайёҳон, журналистон ва дигар дилбохтагони обу хок ва иқлими ин сарзамини беназир ба Тоҷикистони соҳибистиқлол ташриф меоранд ва овозаи ин кишвари афсонавиро ба ҷаҳон мебаранд. ин чорабинии сатҳи баланд ба татбиқи стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, тарғибу ташвиқи имкониятҳои сайёҳии вилояти Хатлон, инкишофи ҳунарҳои мардумӣ ва муосир, таҳкими мероси фарҳанги миллӣ, ҷалб ва ҳавасмандгардонии ҳамаҷонибаи аҳолӣ барои истеҳсоли маҳсулоти ҳунармандӣ, тайёр намудани армуғонҳои гуногун бо истифода аз рамзҳои давлатӣ, омӯзиши таҷрибаи пешқадам, ҷалби сармоягузории мустақим ва хориҷӣ, амалишавии лоиҳаҳои сайёҳӣ, таҳкими ҳамкории соҳавӣ, рушди шарикӣ бо субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ ва таҳияи стратегияҳои муштараки сайёҳӣ заминаи боэътимод мегузорад. марҳамат ба форум ва намоишгоҳи байналмилалии Хатлон қалби гарми сайёҳӣ.